бахтиёр одинаевро ки 4 сол боз дар бозори ҷалҷами шаҳри душанбе фаъолият дорад хабари кӯчонидани бозор нороҳат кардааст. мегӯяд соҳибкории худро бо қарз пеш мебарад ва дар сурати аз нав харидани нуқтаи савдо дар ҷои дигар ба мушкили молӣ мувоҷеҳ мешавад. агар вақте барам 1 сол ним сол мора бо озод кунад налого аз шиё озод кунад мо кора пеш барем. агар мора хели налого аз шиё озод кунад мо бо кора пеш бурда метавонем. агар мора хели резко бурда агар ба анедои ба замин ба налого чӣ кунад мо кор карда наметавонем дар онҷо. бахтиёр ва соҳибкорони дигари бозори масъулияи сохтмонии ҷалҷамро мақомот огоҳ карданд ки ин бозор баста мешавад. ба соҳибкорон пешниҳод карданд аз бозори нав ки дар қисмати шимоли душанбе дар маҳаллаи хуҷамбиё сохтмонаш идома дорад нуқтаҳои савдо бигиранд. дар назар аст бозори ҷалҷам ба ана ҳамин макон воқеъ дар канораи шаҳр маҳаллаи хуҷамбиё кӯчонида шавад. ҳоло ин бино ба пуррагӣ омода нест ва гуфта мешавад эҳтимол то моҳи сентябр ба истифода дода шавад. бархе аз соҳибкорони бозори ҷалҷам ҳам мегӯянд аллакай дар ин бино нуқтаҳои худро харидаанд. бино ба иттилои мақомоти шаҳрдорӣ барои ба ҷои дигар кӯчонидани бозори ҷалҷам ҳанӯз қароре ба тасвиб нарасидааст. аммо ба соҳибкорон шифоҳӣ гуфтаанд то чанд моҳи дигар дари ин бозор баста мешавад. бархе аз тоҷирон ҳам аллакай дар бозори нав барои худ нуқтаи савдо харидаанд. мо дар треза пластик савдо мекунем. Мо хам шаҳр шавад 100% уҷа ва ҳама чиз махбул шуд. огоҳ карданд ки бам хали хеле магазинотон соза чи шарт нои хел мешава. Гуфтем 100% ҳамаш қабул мешава. чизе ки ҳаста шаҳр шавад муайян. аллакай ҷо гирифтем. бале мо ҷо гирифтагӣ ҳастем. хая ки бо мебинем оянда чӣ мешавад. аммо аксар соҳибкорони бозори масъулияи сохтмонии ҷалҷам ба ин боваранд ки кӯч додани бозор ба як канораи шаҳр ба кору тиҷорати онҳо бетаъсир намемонад. дар ҷои дигар ба роҳ мондани тиҷорат ва пайдо кардани муштарӣ ба гуфтаи онҳо вақти зиёд мехоҳад. харидор да мушкил мешавад. харидор да мегӯм ки харидор барои як масъолае ки арзон аст, мақсад ки қимати 50 сум дорад, 100 сум дорад, маҷбур мешавад ки 100 сумга роҳкиро кунад, авҷа ба хонааш биёрад. вале мардум хеле банк қарздоранд. масалан мардум хеле иҷа клиенто ки ҳастан пасиенто я муддат клиент авҷа пайдо мешавад ки хеле мисол мо уқиб мезанем ба ҳамин хотир. бозори ҷалҷам дар масоҳати ҳудудан 7 гектар яке аз бузургтарин фурӯшгоҳи маводи сохтмонӣ дар душанбе аст. дар ин бозор тақрибан 3000 нафар фаъолият доранд ва дар ҳудуди он 17 корхонаи хурди истеҳсолӣ ҳам ҷойгир аст. бозор аз соли 2003 ба кор шурӯъ кардааст ва барои халал ворид кардан ба ҳаракати нақлиёту номутобиқатии маҳалли ҷойгиршавӣ дар пойтахт баста мешавад. дар душанбе дар давоми 10 соли ахир тасмими бардошта шудани чандин бозор аз ҷумла шоҳмансур, баракат ва дигарҳо ба иҷрои нақшаи кулли навсозии симои шаҳри душанбе рабт дода шуд. тасмими тахриби бозорҳо ва ҷои дигар кӯчонидани он дар аксар ҳолат ба ҷанҷол ва норозигии тоҷирон анҷом ёфтааст.